Ассалому алайкум азизакои дили ма, подписчикои ма, дӯстои муҳтарам. Чӣ хеле ки шумо дидесте дар видео анами сатро ҳамаш духтаро 55 сомон ай нархошон. Бинед чанд намудша дорем. Ё в наличии ҳастанд турецки сатран духтаро, качестваш мошоалло ҳай. Ана ранги балаклавка ҳамаи ҷора маҳкам мекунад. Чӣ хеле ки гуфтум качестваш турецки ай, беҳтарин ай духтаро. Ана нархошон чӣ хеле ки гуфтум бо 55 сомон успед кune. Апай шукрона распродажара сар додагиай. Нами рангое ки дар видео дидесте в наличии доранд ҳамаша. Ҳози ман номраи апай шукронара мемонам ватсапша. Бинависен доставка доранд. Ана чиз чӣ мегӯям, доставка мекунанд дар тамоми дарон беруни шаҳр. Касе дар корай дӯсто бинависед дар нами ватсап. Имрӯза видеои мо анам хели сатро ай духтаро успед кune, заказ кune. Ана чӣ гуфтаниям, бинависед дар ватсап. Чӣ хеле ки гуфтум доставка доранд духтаро. Ана хеле рангошона доранд. Бинед чӣ хеле хушрӯй ай духтаро. Ман ай сафедча гирифтам, качестваш бомба ҳай. Ана ҳоли ман фақат сафедчаш мода нишон метим чӣ хеле шуштам, ҳеҷ кор накард духтаро. надписош намерава мешӯӣ. Чӣ хеле буд анам хем местад. Чӣ хеле ки гуфтум качествашон турецкиянд духтаро. Хай то видеоҳои оянда.